جوانی زینوکار همسر خود را با مردی بیگانه دستگیر کرد. در این جهان گذران هر ثانیه‌اش با امر پروردگار میچرخد. انسان‌هایی هستند که به صحتی و جوانی و ثروت خویش مغرور شده فراموش میکنند که روز برگشت به سوی آفریدگار است. جوانی بود که خداوند به او جمال ظاهری، صحتی جسم و نعمت‌های دنیوی را ارزانی داشته بود. اما او به جای آنکه شکر این همه نعمت‌ها را به جا آورد و راه اخلاق و تقوا را پیش گیرد، راه ضلالت و پیروی نفس را انتخاب کرد. نفس اماره او را چنان زیر اطاعت خود کشیده بود که دیگر خط سرخ شریعت، ناموس مردم و حرمت عائله را نمی شناخت. وی روزها و شبهای خود را در پی پیدا کردن رابطه های حرام با زنان و دختران گوناگون می گذرانید. برایش هیچ فرقی نداشت که آن زن مجرد است یا عائله دار. حتی با زنان مناسبت حرام می بست که شوهرشان برای یافتن لقمه حلال فرزندان در غربت، در مهاجرت و زیر خواری و زحمت عرق جبین می ریختند. آن مردان زحمتکش به خاطر عائله و ناموس خود در دیار غربت صبر می کردند. اما این جوان در وطن به ناموس آنها دستی تجاوز دراز می کرد. و از همه دهشتناکترش این بود که او از این گناه خود نه شرم می داشت و نه ترس در دل پرورش می داد. نه تنها از گناهش توبه نمی کرد، بلکه آن را همچون یک هنر و موفقیت پیش دوستانش نقل کرده می بالید. هر بار که با دوستان خود در محفل می نشست، تلفن خود را می برآورد و با غرور شومی زمینی می گفت: بینید، این زنی که با من است، شوهرش در خارجه به کار و زحمت بند است. وی تمام پول و مال شوهرش را برای من صرف می کند و من شب و روزم را با او می گذرانم. وی با این سخنان خود دل دوستان صالحش را می سوزاند و به جای شرم و حیا با افتخار ساخته خنده های بیجا می کرد. دوستانش که مردان خدا ترس، ناموسدار و دارای معرفت اسلامی بودند، از این رفتار و سخنان او سخت غضبناک و دلگیر می شدند. هر بار به او نصیحت می کردند و می گفتند: ای جوان، از خدا بترس و از سزای او غافل مباش. ناموس دیگران آماجگاه زهر شهوت تو نیست. کسی که به ناموس مردم چشم بد می دوزد و راه خیانت را پیش می گیرد، بشک در همین دنیا جزایش را خواهد دید. دنیا دری مکافات است. هرچی که بیکاری همان را می دروی. آهی مردی مهاجر تو را می گیرد. اما آن جوانی گمراه به نصیحت‌های اخلاقی و اسلامی دوستانش فقط مسخره آمیز می خندید. او سخنان آنها را نشانه ترسویی یا کلانیگری می دانست و می گفت: شما حیات را نمی فهمید. دنیا برای کیف و زلالت است. من هیچگاه به دست کسی نمی افتم و هیچ کس نمی تواند به خانواده من نزدیک شود. او فراموش کرده بود که خداوند صابر است اما بی‌پروا نیست. پرصبر است اما جزا دهنده عادل است. هر یک قدم او در راه حرام یک قدم نزدیکتر شدن به جزای الهی و شرمندگی بزرگ در این دنیا بود. اما چشم او را شهوت و غرور یک باره کور کرده بود. زمان می گذشت و آن جوان بخبر از آن که سنت الهی هیچگاه تغییر نمی یابد، به کار و رفتار ضلالت انگیز خود ادامه می داد. وی به جای آن که خانواده خود را با محبت حلال و نظارت اسلامی پرورش دهد، تمام وقت و دقت خود را به زنان بیگانه و هوس‌های نفسانی می بخشید. وی گمان می کرد که اگر خودش در بیرون با زنان مردم می گردد، خانواده دار خودش از همه گونه بادی و خیانت و اعمال حرام محفوظ است. وی فراموش کرده بود که هنگام انسان آبروی دیگران را بریزی، خداوند هم آبروی اهل عائلت را میبرد. در اسلام و در دستورات اخلاقی امری به معروف و نهی از منکر آمده است که پاکان برای پاکان
ва наҷасон барои наҷасон аст. касе ки роҳи хиёнат ва фасодро пеш мегирад, наметавонад интизор дошта бошад ки атрофиён ва наздиконаш дар роҳи покӣ бимонанд. зеро фарҳанги хиёнат мисли як вирус ба тамоми ҳаёти ӯ саросер мегардад. ҷавон дар хонаи худ бо ҳамсараш низ бепарво буд. ба ӯ муҳаббати ҳалол намедод, роҳи дину тақворо нишон намедод ва ӯро беназорат ва бетарбияти исломӣ раҳо карда буд. рӯз аз рӯз рафтори ӯ бадтар мешуд. ӯ ҳамоно дар миёни мардум ва дӯстонаш бо ифтихори дуруғин аз саргузаштҳои ҳаромаш сухан мегуфт. ҳар бор ки дӯстонаш ӯро дар кӯча ё масҷид медиданд, бо дили пур аз алам ба ӯ мегуфтанд: эй бародар, аз роҳат баргард, ба сӯи худо тавба кун. худованд тавбапазир аст, аммо агар ба ин гуноҳ пойфишорӣ кунӣ, сӯзиши онро дар ҳамин дуньё хоҳӣ дид. аммо дили ӯ чунон санг шуда буд ки ин суханони пур аз ҳикмат ба гӯши ӯ намерасиданд. ӯ ғарқи лаззатҳои зудгузари дуньё буд ва гумон мекард ки ин ҳолат ҳамеша идома хоҳад ёфт. худованд дар Қуръони Карим мефармояд ки муҳлате ба гунаҳкорон дода мешавад, аммо вақти ҷазо фаро расад, ҳеҷ кас наметавонад онро як сония пеш ё пас барад. ҷавон намефаҳмид ки ҳар як хандаи масхараомезаш пеши насиҳати дӯстон як хишти дигаре буд ки девори шармандагии худашро месохт. ӯ дар ғафлат афтода буд, ғарқи шаҳвату ҳавои нафс ва бехабар аз он ки дар паси пардаи ғаб тақдир барои ӯ кадом як дарси талх ва таърихиро омода мекард. вақт мегузашт ва соати мукофоти амал ба нуқтаи авҷ наздик мешуд, нуқтае ки тамоми ғурури ӯро хоксор ва тамоми ҳаёташро зеру забар мекард. рӯзе аз рӯзҳои офатбор ҷавон дӯстони худро ба як тарабхонаи бошукӯҳ ва гаронбаҳо даъват кард. вай мехост бори дигар сарват, тарзи зиндагӣ ва муваффақиятҳои ҳароми худро ба онҳо нишон диҳад. дастурхон пур аз ғизоҳои лазиз ва аъло буд. ҷавон бо суханони пур аз ғурур сари миз нишаста, боз ҳам аз рафторҳои бешарафонааш сухан меронд ва аз заноне мегуфт ки ба шавҳарони худ хиёнат карда бо ӯ вақт мегузаронанд. вай мехост бо ин суханон дӯстонашро хурсанд кунад ва худро як марди озод ва бебок нишон диҳад. дӯстонаш ки аз ин ҳама суханони сабук ва бешарафона ба танг омада буданд, сар ба зери афканда танҳо ба Парвардигор паноҳ мебурданд ва дар дил мегуфтанд: ё аллоҳ, ин бандаро ҳидоят кун, ё ҷазои амалашро нишон деҳ, то дигарон ибрат гиранд. дар ҳамин асно ки ҷавон дар авҷи ханда ва ғурури худ буд, дари тарабхона кушода шуд ва адолати илоҳӣ дар ҳамон сония пеши чашми ҳама намоён шуд. ба тарабхона як ҷавони бегона ворид шуд ва дар канори ӯ зане буд ки дасти ба даст бо ӯ меомад. онҳо бо ҳам хеле наздик, бо ханда ва рафторҳои ғайриахлоқӣ вориди солор шуданд. ҷавон бепарвоёна ба сӯи дар нигоҳ кард, аммо дар як сония чашмонаш ба чашмони он зан афтад ва тамоми вуҷудашро ларза фаро гирифт. он зане ки дасти ба дасти ҷавони бегона вориди тарабхона шуда буд ва бо ӯ муносибати ҳаром дошт, ҳеҷ каси дигар не, балки ҳамсари худи ӯ буд. дуньё дар назари ҷавон якбора торик шуд. садои оламу тарабхона дар гӯшаш хомӯш гашт ва нафасаш дар гулӯяш пич пич зад. вай чашмонашро молид, гумон кард ки хоб мебинад ё хаёл аст. аммо ҳақиқати талх пеши чашмонаш буд. ҳамсараш ки ӯро дар хона маҳфуз медонист, дасти ба дасти марди дигар, айнан мисли заноне ки худи ӯ бо онҳо мегашт, ба тарабхона ворид шуда буд. ҳамсараш низ ба сӯи ӯ нигоҳ кард ва чун шавҳарашро дар он ҷо дид, ба шах шуд. ҷавон чунон шармсор ва беобрӯ шуд ки дар он лаҳза орзу мекард: кош замин мекафиду ман ба зери он медаромадам ва ин шармандагиро намедидам. тамоми ғурураш, тамоми хандаҳояш дар як лаҳза ба хок яксон шуданд. вай нигоҳе ба дӯстонаш кард ки бо таассуф ва ҳайрат
ба ин ҳодиса нигоҳ мекарданд. яке аз дӯстонаш ки ҳамеша ӯро насиҳат мекард, бо садои пур аз ҳақиқат ва ибрат ба ӯ нигоҳ карда гуфт: дидӣ бародарам, дидӣ ки адолати илоҳӣ чӣ гуна аст. ту бо занони дигарон гаштӣ ва инак дигаре бо зани ту гашт ва номуси туро дар пеши чашмат поймол кард. ин аст мукофоти амал. ҳар чӣ ки ба дигарон кардӣ, ба сари худат омад. суханони дӯсташ мисли тири оташин ба дили ӯ расиданд. ҷавон ҳеҷ сухане гуфта наметавонист. забонаш лол шуда буд ва дар миёни шарму ашк ва шармандагӣ ғарқ гашта буд. он ҳодисаи мудҳиш ва шармандакунанда дар тарабхона нуқтаи гардиш ва хатти бозгашти пӯшида дар зиндагии он ҷавон шуд. он шаб ӯ ба хона баргашт, аммо дигар он ҷавони мағруру бепарво набуд. вай шикаста ва хоксор шуда буд. аз як тараф шармандагӣ ва хиёнати ҳамсараш дилашро пора мекард ва аз тарафи дигар ҳақиқати адолати илоҳӣ ва гуноҳҳои худаш мисли кӯҳе бар дӯши ӯ сангинӣ мекарданд. вай фаҳмид ки ин ҳодиса натиҷаи бешарафонаи худи ӯ буд. ҷавон ба хулосае омад ки дигар наметавонад дар он роҳи гумроҳа ва залолат бимонад. вай баъди ин воқеаи ибратомӯз ба якборагӣ тағйир ёфт ва роҳи ислоҳро пеш гирифт. вай аз тамоми аъмоли бади худ, аз робитаҳои ҳаром, аз занони бегона ва аз фахрфурӯшиҳои шомаш даст кашид. вай ба сӯи парвардигори худ баргашт, ба масҷид ва ба ибодат рӯ овард. шабҳо ба даргаи худованд гирья мекард ва бо дили пур аз пушаймонӣ мегуфт: эй парвардигори азим, гуноҳҳои калон кардам, маро бибахш ва тавбаамро қабул фармо. вай муносибати худро бо ҳамсараш ва зиндагиаш пурра аз нав дида баромад. вай фаҳмид ки барои ислоҳи ҷамъият ва оила аввал бояд худи инсон аз дарун ислоҳ шавад. вай дигар ҳеҷ гоҳ ба занони бегона чашми бад надӯхт ва забонашро аз фахрфурӯшӣ ва суханони беҷо пок сохт. ҷавон ба як марди муттақиву парҳезгор, ором ва худотарс мубаддал гашт, ки ҳамеша ба дигарон некӣ мекард ва мардумро ба роҳи рост даъват менамуд. дӯстонаш ки тағйироти амиқ ва ислоҳи ҳақиқиро дар ӯ диданд, ӯро дастгирӣ карданд ва аз тавбаи ӯ хурсанд шуданд. ҷавон акнун худ як нишонаи аёни ибрат барои дигарон шуда буд. ҳар вақте ки ҷавонони дигарро дар роҳи гумроҳӣ медид, бо муҳаббат ва дили пур аз дард ба онҳо насиҳат мекард: бидонед ки ин дуньё ҷои мукофот ва адолат аст. ҳар чӣ ки бо дигарон кунед, рӯзе ба сари худатон ё хонадонатон хоҳад омад. тавба кунед пеш аз он ки соати шармандагӣ ва ҷазо фаро расад. дӯстони азиз, ба канали мо обуна шавед ва тугмачаи зангуларо пахш кунед. дастгирии доимии шумоён пешравии кори моён аст ва ба мо нерӯ мебахшад то қиссаҳои боз ҳам ибратноктарро барои шумо омода созем. ва дар охир биёед дуо кунем. худованди меҳрубону раҳмон ҳамаи мусофиронро дар ҳифзу ҳимояти хеш нигаҳ дошта, бо тани сиҳату хотири ҷамъ ба назди аҳли оила ба ватани азиз баргардонад. ба бародарону хоҳарони бефарзандамон фарзандони солиҳу солиҳа насиб гардонад ва ҳамаи қарздоронро аз бори қарз раҳо сохта баракату кушоиш ато фармояд. آمین یا رب العالمین.